гуфтем дар суҳбати мо Саида Бобоназарова мудири шуъбаи баҳодиҳӣ ва мониторинги маркази ҷумҳуриявии иммунопрофилактика ҳузур доранд ва мо бо ӯ дар атрофи мавзӯи дарёфти ваксина, аҳамияти он ва дигар паҳлӯҳои он суҳбат хоҳем кард. Муҳтарам Бобоназарова, мегуфтед ки масалан ин шаб рӯз баъзан сокиноне ҳастанд ки аз дарёфти ваксина ҳарос доранд. Шумо мегуфтанд ки чунин эҳсос дар онҳо аз куҷо сарчашма мегирад? Чаро сокинон аз дарёфти ваксина метарсанд? аз рӯи нақшаи миллӣ имрӯзҳо дар кишвар гузарондани иммунизатсияи аҳолӣ давом дода истодааст. як бор дигар хотир расон карданем ки мо шурӯъ карда аз санаи 23 марти соли ҷорӣ аллакай гузарондани иммунизатсияи зидди коронавирус сурати COVID-19 оғоз карда будем ва он тарсу ҳаросе ки дар байни аҳолӣ доир ба қабули иммунизатсия ҷой дорад, шояд дар байни як каме бошад аҳолӣ баъд аз гузарондани иммунизатсия як ҳароратбаландӣ ёки дармандӣ дар ҷои тазриқ мушоҳида карда мешавад. Инам ҳолати номатлуби баъд аз иммунизатсия метавонад ба ҳисоб гирифта шавад. чӣ хеле гуфтам, хелеам кам ва аз ин ҳисоб шояд баъзе аҳолӣ дар шубҳа ҳастанд ки дар онҳо ҳам ҳамин гуна ҳолатҳо дида мешавад. Лекин хушбахтона он аст ки мо дар байни аҳолӣ иммунизатсия гузаронда истодаем, ягон ҳолатҳои номатлуби ҷиддӣ ба қайд гирифта то ҳол нашудааст. гоҳе мегӯянд ки масалан корҳои таблиғотӣ ба таври кофӣ нест ва мардум низ дар бораи ваксина маълумоти кофӣ надоранд, бинобар ин баъзеҳо дудила мешавад ва ё метарсанд. Шумо дар ин бора чӣ назар доред? имрӯзҳо дар ҳар як марказҳои саломатӣ аз тарафи мутахассисоне ки кормандони муассисаи давлатӣ ташаккури тарзи ҳаёти солим ва табибони оилавӣ, ҳамшираҳои оилавӣ гардишу хона ба хона давом дорад. Корҳои фаҳмондагӣ ҳатман рафта истодааст ва мабодо агар ягон савол, ягон шубҳа, ягон нофаҳмоӣ агар аҳолӣ дошта бошад ва ё ҳатман муроҷиат кунанд ба табибони оилавии минтақавии хизматрасони худ ва дар он ҷо саволҳои яъне ки посухҳои худашонро пурра мегиранд. вақте ки масалан сокинон ваксина дарёфт мекунанд, он дар бадани инсон чӣ гуна кор мекунад? Барои ҳар як шахс ду вояи ваксина пешбинӣ шудааст. айни ҳоли аҳоли якум вояи ваксинаро қабул карда истодааст ва баъд аз ворид кардани ваксина дар организми одам масъулият коркар карда мешавад бар зидди коронавирус, яъне ки сурати COVID-19 коркар карда мешавад. дар ҳолатҳои хеле кам ҳам бошад ҳароратбаландӣ ёки дармандӣ дар ҷои тазриқ гузарондани тазриқ вохӯрда мешавад. ин ҳолати тарс нест, ин ҳолати муқаррарӣ аст ки муддати якчанд соат метавонад бартарaf шавад, гузаронад. гоҳе мешунавем ки масалан афроде ваксина мегиранд, баъдан бисёр бепарвоӣ мекунанд ки мо ваксина гирифтему, ба ин беморӣ гирифтор намешем. маслиҳати шумо ба ин гуна нафарон чӣ аст? баъд аз гузарондани ваксина низ шахсон аҳоли ҳар гуна синни сол бояд қоидаҳои бехатарӣ риоя кунанд. аз он ҷумла истифода бурдани ниқобҳои яккаратта, риоя намудани фосилаи иҷтимоӣ байни дигар шахсон ва тозагии дастонро бояд ҳатман риоя кунанд ки то ки худшона пешгирӣ муҳофизат кунанд аз суратёбӣ. мешавад дар баъзе ҳолатҳое ки хеле кам ҳам бошад, бениҳоят кам ҳам бошад, шояд баъд аз гузарондани ваксина сироят ёбад. лекин фарқият аз шахсоне ки иммунизатсия нагирифтанд, шахсоне ки бо ваксина фаро гирифта шуданд, бениҳоят бемориро сабук мегузаронанд. дарёфти ваксина барои киҳо мумкин аст ва барои кадом қишри ҷомеа манъ аст? гузарондани иммунизатсия дар он маврид ба таъхир ба қафо монда мешавад, яъне ки иҷозат надода намешавад барои гузарондан дар ҳолате ки шахс ягон бемориро айсар гузаронда истода бошад ёки ягон намуд табобатро айни ҳол қабул карда истода бошад, аз тарафи духтур муоина карда ва ба қафо монда мешавад, яъне ки иҷозат дода намешавад айни ҳол. баъди ваксина гирифтан то чанд муддат таъсири он боқӣ мемонад? баъд аз қабули иммунизатсия шурӯъ карда пас аз 14 рӯзи иммунизатсия на камтар аз 6 моҳ масъулият дар бадани инсон коркар карда масъулият мемонад. чанд рӯз қабл ситоди ҷумҳуриявӣ мубориза бо COVID-19 расман эълон кард ки дарёфти ваксина дар кишвар ҳатмӣ аст. оё ба назари шумо ин аз нигоҳи қонун, аз нигоҳи ҳуқуқ то куҷо дуруст аст ҳатмӣ кунонидани ин?
шояд ки дар байни баъзе аҳолӣ камтар беаҳамиятӣ шуд оид ба сироят ёфтан. аз ин ҳисоб боз ҳам барои ба манфиати онҳо ҳатман гузарондани иммунизатсия баро монда шуд ки аҳолӣ пешгирӣ карда шавад, аҳолӣ муҳофизат шуда бошад аз сироятёбии ковид. аз ин ҳисоб иммунизатсия дар байни аҳолӣ ҳатмӣ шудааст. айни ҳол маъракаи дарёфти ваксиназанӣ дар чӣ ҳол қарор дорад ва чӣ қадар аҳолӣ ба дарёфти ваксина фаро гирифта шуданд? то ба имрӯз 304,039 нафар аҳолӣ ба иммунизатсия фаро гирифта шуданд ва ҷараён давом дорад. нахустин гурӯҳи ба ваксина фаро гирифта шуданд ино табибон буданд, барои он ки табибон ино ташаббускоранд ва аҳолӣ бовар кунанд ки ваксина дар ҳақиқат ваксина бехатар аст. ягон оризаҳои ҷиддӣ то ба имрӯз дида нашудааст. ташаккури зиёд. ҳамсӯҳбати мо Саида Бобоназарова, эпидемиологи тоҷик буданд ки бо ӯ атрофи дарёфти ваксинаи мубориза бо COVID-19 суҳбат доштем.